Бити. Биё. Яш. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, дӯстони азизи ман. И ҳамашон. Ҳа? И чия? И чанд, 1 терабайт дорад? 1 терабайт чӣ маъни дорад? Яъне ки 1 гигабайт ҳаст бо 1 терабайт? Ин нархи шайво чанд фарқ дорад? 150 ҳазор барои ҳамн терабайташ. Тамом. Кимал. Хуб, бародари азиз, подождите щас минутку. Дур наре, илтимос. Эхшу. Ҳамҷа се одам диди сайтози? Ҳозираш неҷа бисёра нумуна. Аҳа, бачаҳои азиз, чӣ хеле бачаҳои азиз. Рақам надидед инҷо? Мардум хобам бедора. Як квартира овардиам, метарсид як гап занем. Як комната, ду комната, се комната, а? Се комната. Ассалому алайкум, дорогие братья, сестры мои. Находимся в город Казан. Компания Огузмед по поводу пересадка волос. И вот видишь, вы видите, вернее, вот. Результат. Результат бомба, Просто честно говоря. Сегодня вот сколько проводили эфир? Два-три раза. Намоз читаешь, да? Бачаҳо азиз, ина результати сарам шид. Сара 2 ҳафта баъд, 3 ҳафта баъд пас карастем, бачаҳо. Кадмият бихоҳӣ, общаться кунем, бародаро. Чӣ кунем? Аллоҳ, Аллоҳ. Будрои суҳбат кунем дар эфир. Бегони якшанбе, шанбе. Якшанбе шиди, тоба кунам. Фақат якшанбе. Кто здесь сидит? Алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Здесь Абдуллах Бахардинов написал, уже заебался свою прическу. Ну, брат, если не хочешь, не смотри, ради Аллаха прошу. Не ругайся, пожалуйста, тебе не подходит. У тебя, смотри, у тебя имя такое красивое, Абдуллах Бахридин. Представляешь? Тебя уж Бахариха. Алҳамдулиллоҳ. Ду мада чақчақ кунем. Сағироёш. Ям телефон нигоҳ дор, дар микрофон бозанем хел. Дар дар микрофон бозанем ку. Суҳбат кунем, бачаҳо бисёр доранд. Алҳамдулиллоҳ, соз тин. Озод канда канда омаеста. Хуб аст, связам соз, ҳоҷиҷон ку, хуб аст, тенҷи. Ака байло. Озод бизе ба чӣ ба? Намедонам, шояд дига связь бизе, связь бидорем. Ҳамато хуб, тинҷи. Даврон Сафоӣ. Ҳа? Ман дар ту. Раҳмат, шукр. Ягон телефони дигар бинон, овоз, овозон хуб ҳастанд, тенҷам, овозон ҳастанд. Овоз безеба, чӣ хел овоз безеба, бародари азиз? Овоз ҳаст, бас, раз, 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 хуб. Агар овоз бошад, ду бор бизанед, овоз набошад, як бор бизанед дар рӯи экран. Овоз ҳаст ё нест? Канда, канда, чӣ хел канда, канда? Нафаҳмидастем, бачаҳо, ёш. Не, безеба. Охи, нанависед, овоз соз бошад, ду бор бизанед, овоз соз набошад, як бор бизанед. Овоз канда, канда омадааст. Намедонам, охи. Ҷа вайфай дора, надора, оли соҳиби хона намоз хондааст. Безеб, безебе. Безеб ҳама нависааст. Хай, безеб бошад, дӯстон. Мо ҳамроҳи шумо хайрхуш мекунем. Мо дар шаҳри Казан қарор дорем. Бародаро, алло, гап, чӣ гап, ака? Алҳамдулилло, ҳама хуба, ягон мушкилӣ нест. Гуфтем, як чахчах кунем, ки нашедина. Дунёи гузарон, чӣ мошенникӣ кардам? Чӣ кор кардам, инқадр темаҳои безеб мекунӣ? Ҳамин ман чӣ гуноҳ кардам? Ана, соз шид. Ай, машаалло, соз шид. Ана, ман гуфтам, соз шида бошад, ду бор бизанӣ. Як бор задаест, назадаест ҳечи. Иван Кузьмич. Мӯи сар биромад ку. Бале, бале. Бародарои меҳрубони ман. Мошенник бо мардума фиреб кунӣ дуромадӣ. Дунё гузарон, сари дунё гузарон. Аллоҳ ҳидоятат куна. Охи, чӣ гӯям, ки нагуфтанам беҳтарай. Забон дар даҳон посбони сарай. Ман калон мешавам, қаҳрамон мешавам. Ватанам Тоҷикистон, гулшанам Тоҷикистон. Гул бар ин дар чаман, бишкуфад бахти ман. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб ҳастед, тенҷи ҳама? Ҷода як. Шаҳри Казан, кадмед, агар бихоҳед ҳиҷома, массаж, фитобочка, мӯи сарчаспонӣ, биёед, бародари азиз. Бисмилла. Бачаҳо, ман дар шаҳри Казанам. Ҳозир ман як конкурси бепул гузаронданем. Конкурси бепул. Конкурси бепул мефаҳмед чи ай? Розӣ боше, дар рӯи экран ду бор бизанед. Ман инҷа ку бибинам, розӣ боше, ман конкурс бепула ҳозир бигзаронам. Ҳо, не. Салом алейкум. Пушти сарта нишон. Пушти сар ма ина, бародари азиз, ина. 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 Ина пушти сар. Ҳозир бача намозша бихона, нишон медиҳам. Конкурси бепул, туҳфаи бепул мехоҳе ё намехоҳӣ, бародарои азиз? Бо фиреб нагуфтум конкурс. Хуб, дунё гузарон. Аллоҳ ҳидоятат кунад. Ҳозир мебинӣ ман чӣ кор менам. Мӯи сар бурмад, бародаро, мӯи сара шунондум. Мардум ғариб. Рӯзи панҷшанбе дар ФМС Сахарова биден, ягон кас даҳшат буд. Баъди се поток сар додам ку, буген, ҳамун зана қатъи бачаҳак зиндаву саломат бошанд. Муслим, як нафарш гузашта шуда, дуташ вазмин дар больница. Хай, буро, бура, агар ҳамин намепорад ташвиш. Бачаҳо, ҳозир 10-та подарка мемонем. 10-та подарка. Агар ки розӣ боше, ҳозир бигзаронумаш. Агар розӣ боше, дар рӯи экран ду бор бизанед. Конкурси ҳалол. Агар розӣ боше, дар рӯи экран дута бизанед, бачаҳо. Сарш кунем, бисмилла. Завтра вечером билет, брат мой. Бачаҳо, бачаҳо, ёш розӣ боше, дар рӯи экран бизанед. Розӣ нанависе, фақат дар рӯи экран дута бизанеда, бигӯед розием. Бачаҳои азиз, розӣ бошед, дар рӯи экран бизанед дубор, илтимос, бизанед дар рӯи экран ду борам, хел бизан, тамом. Ду бор бизанед. На, охи, ай 200 нафар 11 нафар зада. Чӣ хел охи? Интернет мечаспа, тез сар ку. Охи, магарам иҷа бидуранд мардум. Бачаҳо, бачаҳо, ёш, бачаҳо, ёш. Накунетон. 870 бор задам. Машаалло, кадмет ки ду бор задем, майлаш, аму дигак не? Ҳама иҷа ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ака, ки ҷои казандаи? Ҷои казандаи? Центрда. Дар пеши масҷиди Нурулло, О. центр даем. Колхозный рынокда. Колхоз самбуса номер як айку анмуҷа. О. Правильно гуфтам? О. Самбуса, ҳиҷома, ҳиҷомаи бародар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Фребот сер шидагӣ. Охи, дунёи гузарон, илтимос, хоҳиш мекунам. Ман ай Бечор. Не, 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 шери нара кадме, ман чор ништа мекунам. Ай раҳмати момам биби меге, беҳад дуоҳои хуб медонам, коғазпеч, илтимос, хоҳиш мекунем, ягон чиз нагум, ба хотири Худо. Ё асабим накун. Чӣ гапае? Бародаро, ҳозир мо 10-та туҳфа мемонем, хоҳиш мекунам, кадмет розӣ, ина ман надида содӣ, ина ман азм. Ина ҳами дида содӣ. Дар рӯи ҳами экран агар розӣ бошед, ду борам табзан, тамом. Ҳозир сар мекунем. Салом аз шаҳри Екатеринбург. Алейкум салом. Ман дар метро Люблино нестам, бародаро. Мо пага пага Москва мерам. Ҳозираша дар шаҳри Казанам, бародарони қанд, инамҷа махи тоза дастем. Бисмилла. Бобоҷон, камерата тоза кун. Майлаш, ҳозир. Тозаш кунам. Бо нага ки рӯи моро шакидӣ. Е, ман шурумам хеле охи. Зинда бошӣ, саломат бошӣ, бародари азиз, илтимос. Кадмет мехоҳед ки ҳозир конкурси бепул 10 туҳфа барои шумо шавад, дар рӯи экран бизанед ду бор, ду борам така, то ман бифаҳмам, охи, ин ҳамҷа 19 кас розия, иҷа 200 кас шидаге, ман чӣ хел бигзаронам ҳамия? Ака, савол дар ҷавоб те, чӣ ба пушти сар? Барое ки пушти сар нав 3 моҳ шид, иҷара 7 моҳ шид, бародарҷони азиз, ба ҳамон хотир иҷа 7 моҳ шид, пушти сара нав 3 моҳ шид, меброи олӣ. Хуб, фақат сабр кардан дар кун. И шунаро киҷо каи? Шунаи мана биё, пасиш кун. Лайка биги. Бародаро азиз, бо дасти чап махиту, бародаро азиз, нигаҳ кунед. И дасти ростай, аммо вақти эфир тарафи мане, ба ҳам хотир чап нишон метавонед, дида истода, ина и чапай. Ана оз нигаҳ кунед. Камера исе мегардунам. Ина камера ки усе гардунам, автомати рост мешавад, дида ако? Хетеро. Люблю вас. Бисмилла. Хетеро, люблю вас. Бисмилла. Где-то бихӯрам. Алло баракатон тия. Бародари азиз, ҳозир ман аз комментария меқапам. Панҷта Қуръон ва панҷта ҷойнамоз метим. Панҷта Қуръон ва панҷта ҷойнамоз. Хуб, дур наред. Фи сабилиллоҳ аст, бародаро. Ма чанд бор гузарондагим, шумо худтон я дидагие, бародари азиз. Ҳамин чиза гузарондагием, дидагие шумо. Ман ҳозир панҷта Қуръон, панҷта ҷойнамоз. Никакой да ҷойнамозе чи не, халам-палам тинакак. Ҷойнамозои ғавс, ғавс. Турецкий қолини. Не, турецкий нестан, ҳам Китай бировардаги, шене ки ғавсан, қолини, чи қолини нестан, бахмал. Салому алейкум. Биё салом кунем. Бобо чӣ. Бачаи ҳоҷиаи. Ӯ шав ҳама дар набуда хун омаду саҳари. Окей, хуб, бародаро, сар шид. Ана ака, сар менем, бисмилла. Кадме да Питере, кадме да Пит, ҷе ҷой Казан. Да Казане плюс куне, кадме да шаҳри Казане просто плюс куне, бародаро. Бисмилла. Аллоҳ куна ки ягон одами Казан дар даст бихӯра, ки то падаркара худам ба дасти худам битимаш. Як кас дар Казан будай. Ду кас, се, чор, панҷ, ҳама дар Казан будай ку. Мо чӣ кунем? Ана ки нигаҳ, сар мекунем. Пеш аз сар кардан, бародари азиз, ҳамин экрана дидем, мана як бор экраната, бахшиш. Ҳамин ина экрана даси, дар рӯи экран ду бор бизани, ина просто ҳам телефон аку, дар рӯи ҳам ду бор бизани, ҳамин хел просто ду бор бизан, тамом. Гиёш ажа хелам. Як қиёмат бизад дар шаҳри Казан. Чӣ? Просто дар рӯи экран ду бор бизанед, ман ҳозир сарш мекунам, бародаро. Фи сабилиллоҳ. Ҳамин чӣ хеле ки Қуръонҳои пеша додагиём, Ҳамёшам ҳамон хел метиҳем, бародаро. Охи, биё, биё, сар кунем, бисмилло. Мана, чанд шид? Инаҳа, минута нигаҳ менем. 2 минут месем, ина ҳозир 29-ҳай. Дар 32 сарш мекунем, 3 минут мешавад, плюс минут, баро ки дар мобайна. 3 минут баъд сарш мекунем. Ҳамин 3 минута шумо метавонед дар рӯи экран ҳами я кадмет задай, назан дига, я бор бизан, тамом. Ҳоз сарш мекунем, иншалло. Аз комментария мегирам. Комментария ту се менависе, бинависе. Ин ҳамин ҷа нависе соде ку РП ва хел ҳар чи нависесе. Яъне кам чизе менависе, ҳамин ҳамин даст ҳамта мебарам. Нуми кадме ғалтид, иншалло, чикор мекунем? Ҷойнамоза мегира, Қуръона мегира. Бисмиллах, рафтем. Ку 31 шиди, хабар кун. Тамом. Кадмет назадай, дар экран як бор бизан, ки вақте ғалтид, подаркат назада бошӣ, наметимад. Мора меҳнат мерем, шуморо меҳнат кунӣ, ё? Аз ду ҷониб. Аз ду ҷониб хеле мустаҳкам шавад. Алло баракат. Бисмилла. Ҳозир дар ини ту мегзаронем иша. Бародарои азиз, дар рӯи экран ду бор бизане, ки бача номат ғалтид, агар ку Қуръон мегирӣ, чизе меғалта, агар, бародари азиз, ман агар назада бошӣ, ман наметимад. Ин бин наку. Ман бини накофтам, бини кофтам? У касе ҳаста, чишмот коса дидед. Бародар, ман бини накофтам, об хӯрдам. Бисмиллоҳ, ду даста қабидам хетеро. Люблю вас. Без вас тоже плохо. Бисмиллоҳ. Чанд шид? Чанд шид? 30. Ям 31 гуфтем, 32. 32. Ҳозир 31. Якни минути дига монда, бародар азиз. Чӣ бояд кунам ки? Дар рӯи экран ду бор мезанӣ. Задум ба худумон. Хуб, ҳамун тағо ҷо шид, ҳамун тағо меёд мекардаш. Чира? Ами меқапидаш, як комментария меқапид. Ман меқапим иҷа? Не. Чӣ бо? Номи худам биё, меқапам, тамом. Не, дар намеҷа бо ҳамҷа тағабозӣ накун, ба буя ҷои намоз Қуръон бигирам, бо бигам ки тағабозиш кардам. Чӣ бояд монум унҷа, да плюс монум ё ҳамун ту плюс? Дар рӯи экран ина та бизан. Дар Задам, бигирам. Дар рӯи экран ем ина, бародаро, ина дига ҳам дорӣ, дар рӯи экран ду бор бизани. Инам хе. Ду бор бизан, тамом. Ҳам дар рӯи экран ду бор бизан, халос, бача. 52 та. Худо зиёд кунад. Саломат бошӣ. Илтимос, бародарои азиз. Кормо аз барои Худоай. Фи сабилиллоҳай. Бисмиллоҳай. Рафтем. Чанд шид? 31, давай на. 31. Бародарои азиз, нигаҳ кунед. Ҳама дидаи содай, сар мекунем. Мана. Нигаҳ кунед, ҳамия чӣ хел мегзаронем. Ин ҳамин ютуби мана, ё? Тағоҷон, ирос ирос кор кун. А, дрн медурӣ обратно. Ин ҳамин ютуби мана, ё? Ин ҳамин ютуби мана. Иҷо шид эфири ман, эфирим будро. А. Ҳамин эфирим надиде? Ин ҳамин эфирай. Ҳозам эфира, бародарои азиз. Шумо ҳамҷа плюс минус нависа соде ку? Ина плюс нависасе. Ҳами бародар як бор ҳамита шумоша мепуша, ҳамта мезана. Мисоли гап, ҳамҷа ном бурмад Фирдавс, Фирдавс Эшон. Сразу нигаҳ кунед, бародаро, вақте ки номат ҳамиҷа бурмад, ман шуморо то модератор намонам, шумо номер ауҷа навишта суде, ман намебинамаш. Ба ҳамон хотир вақте ки номат бурмад, чӣ мекунам? Мегӯм ки, мисоли гап, Фирдавс ё Ҷовидон ягон плюс мон. Ту плюс монди, ман иҷа чикор мекунам? Модератор мемонам, баъд номерта менависӣ. Номерта ки нависӣ, аиҷа ба WhatsApp зангит мезанам, бародар. Зангит мезанам, мебинам, дар ҳақиқатан худат бошӣ, подарката мегирӣ, иншаалло. Хуб? Бисмилла. Скидка чанд сумай? Хуб. Ба телефон я борам додарим, занг бизан. Кандидата. Занг бизан телефон, ба телефон просто занг бизан, бугумаш. Бе. Инҷа 8937, 8937 733 93 93. Бародаро азиз, ҳиҷомам кор мекунам. Москва, занона, мардона, занҳоро барои занҳо, мардҳо барои мардҳо ҳастанд. Ҷавоб ҷо метад. Ромиш кор дар нули ё Ромиш, салом алейкум. Чӣ, бобоҷону ман? Дао хона ду занак ҳиҷома карайсодай, фаҳмидӣ? Нарх ҳиҷома чанд сум мезанако? Да, нестам, ба бочка бошад, да, не, бе бочка, да. Хай, бочка, бе бочка, агар ки бира бочка карда бошанд, ҳамо ай ҳар душ 2000 шабги майлиш? Зарбуз шаст. Рафта, ҳеч кайса? Не, ҳамуҷа ҳастанд, ҳамуҷа ман иҷа ман дар эфирам навишта истодиан скидка ку, чӣ кун, 2000 шабги ҷавоб шуд ти? Маш. Хуб, ҳамуҷои занако бира. Хуб. На. Хуб, бародаро. Биё, дӯстам. Ака дар эфир нумоён мешавад. Гиҷо шуди, биё. Ам чойни ки ақибтамон. Бародаро, сар кунӣ. Ҳамин чизе ту мефора навишта мегирӣ. Нигаҳ кунӣ, бародаро. Як бори дига мегӯм, хоҳиш мекунам. Панҷ қуръони ба таҷвиди арабӣ ҳаст ва панҷ ҷойнамози бахмалӣ ғавс аст. Аз барои Худо тақсим шу мекунам. Аз суми ҳалоли бисмиллоҳи раҳмони раҳими хидмат. Ба хотири намоз бихонанд, дар ҳақ мо дуо кунанд, Қуръон хонанд, ба савобшо моро хуш бишем. Тамом. Ҳамин қай мақсад. Бародаро, илтимос, ҳамин мана дида истоде, дар рӯи ҳамин экран ку ду бор ҳамин телефон ту ду бор бизане, ки номат ғалтед, мепурсамад. Агар лайк назада бошӣ, бародар, ман бугум чикор кунам? Қуръонта наметим, ҷойнамоз наметим. Бо наги хабар накарӣ. Ақибтаршон. Дӯстам, ақибтарш кун. Хуб, ина бародаро мегарднем. Усм бел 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 надро да, мардум бибинанд ки айна ҳами тағабозӣ нестайда. Бидро эфир бидро. Тоғоҷон. О, ана бес қарор. Оз сарши. Хоб, бародарои азиз, як лаҳза. Ина нумои ҳамад рафта истиян, дида истия? Нумои ҳамад рафта истиян. Ин ҳамита мебарад даста, мисол мегирам, ҳами як бор задаш, ҳами номот бурмад, ина Абубакр мисоли га ҳами хел. Ё ки мезанаш як бор, ина мебуроя, мисоли гап, Самардин Аскаров. Ё ки мезанаш як бор Манзар Манзарович мақсад. Ина бо ҳамита мезанаш. Хуб, ба ҳам хотири шумо навиштаам бигиред, бародаро, такрор. Хуб, не ки бугум то ки падаркҳо ту ғалтидан, илтимос, ай Москва мегирешу кадмет ки хеш таворте роӣ мекунӣ, мегиреш. Ман вақт надорам ки почта бирам, дизидек бирам, роӣ кунам падаркотро. Ягон хеш касе дар Москве биё бигиреш ай метро Люблино, ай ҳиҷомаи бобоҷонаш додааш. Агар кине, бародаро, чӣ кор мекунӣ? Ягон каса роӣ мекунӣ. Хуб, бисмиллоҳ. Туоҷун, хеле алло баракат. Ма хуб, бахшиш, ғам додем. Кору хуб, ҳамҷа як қак ҷои намоз да Ютуб биё, ҳеҷ гап надора ё ки мумкин нест шуморо яке дар Ютуб нишон додем? Мумкин аст, кори хайр мекунӣ да. Ҳамҷа биё, як кас шави бир, як кас як Қуръон бигӣ, савоб куш бишай. Ҷои ҳозина айни тараф биё, тавоҷум. Ин ҳамҷа як каре судӣ оли, ина диди, комментариҳо рафта истиян, ами мардум навишта истодиян. Бародарон, навиштаам бигиред. Ина просто МТК шумо та мепӯши сини, фаҳмидӣ, чилик тамта мебари, ам як бор мезанӣ, бисо меги бубурмад оз инаҳа, ҳам просто мезанем, тамом. Ҳукумати хумонда ягон чи намешава охе? Ҳукумати чи? Тоҷикистон. Барои чи? Барои як задани ами? Шумо уна нашинохтед? Алҳамдулиллаҳ. Бира намоз та бихун, хоҷу накунӣ, метарсӣ, бира намоз та бихун, бира намоз та. Ҳайрӯи ҳамитари 50 000 сомон. Ман ай Тоҷикистонам, акаҷон, бира намоз та бихун. Тавба, боз як бародарай биёя. Ассалому алайкум. Алайкум салом, бародарони қандам, хоҳиш мекунам. Сӯзи, алҳамдулилла, Файзи Рашти, алҳамдулилла, бародар. Киҷо шиди, бача? Биё, дӯстам, биё, ки биё бигзаронем, бачаҳо ждать карда истодиянд. Сӯзи хуби, алҳамдулилла, бародарои азиз, Аллоҳ баракату тия. Хоҳиш мекунам, дар рӯи экран дубор бизанед. Бачаҳо, мо ҳиҷомамо кор мекунанд. Фитобочка, душ, массаж, ҳамаи хизматрасонӣ 2500 рубла. Хуб, сарш ҳозир, ҳозир, бародарҷон, бия, ман худам накунам, бо бигах тағабозӣ ка, як одами бегунаҳра бумнем куна, яъне дар эфир, барое ки ман ҳам кардаву ҳам монда наметунам бо. Хуб, Аллоҳ баракатон тия. Бачаҳои мӯи сарчаспонӣ, ин ҳамин рақамҳои дар поён дидагии оғузмед навиштагӣ яку 904 604 85 70, ҳамин ки аст, мӯи сара, бародаро. Ягон каса бига, ай чор тараф сартона сурат бигира, баъд роӣ кинед дар ҳамин ҷа, биге ки аз номи Бобоҷон 88, то шуморо скидка кунам, бародарони хандам. Хуб, сарш мекунӣ, дӯстан, нигаҳ кун, бесолӣ ҳамта барта брай нимоён бошӣ. Дар чӣ намоён бошам? Дар эфир бибинанд рута. Чӣ ба? Ох, баъд наган тағабози номи хичи кад мера гирифта. Просто. Инҷа местум, инҷа. Ох, баъд мега ки номи хича зада. Просто аз он бес ҳам параи руд метова, охи. Қаро бе. Ай тараф бестум. О, о, о. Я бор ки натова, да, мисол гап. Чилик табар. Бачаҳо, ин ҳамин номи навиштана сар кардем, бисмилла. Ин просто дар рӯи ҳамин экран ку, дигар кол гак дар рӯи экран ина я бор мезанӣ, тамом, қарор месӣ. Хуб, ина рафтем, қаро бе. Бисмилла. Як, ду, ҳол бес айс бесим ки чота унҷа свет ғам додасте. Айс бонам рост шумон. О, бачаҳо, нигаҳ кунед. Анаҳа, анаҳа. Бачаҳои азиз, сабр кунед. Туғои ман нашинохта, мега ки мегум як касабза мега ки дар ҳукумат ягон гап наша. Шери нари, тағоҷон, намоз да ҳаққи манам дуо ки, илтимос. Бугу Парвардигоҳ ҳидоятш кун, ам хелим бугу. Рафтем, бисмиллоҳ, сар карем. Бисмиллоҳ. Бачаҳо, навиштана сар карем. Як, ду, се. Чилик табар, ҳо. Чӣ? Қаро бе, наҷим, ҳо. Абубакр Саъдуллоев. Иҷо шид. Абубакр Саъдуллоев. Ты здесь? Абубакр Саъдуллоев, ин ҳа, бародаро, Абубакр Саъдуллоев. Соҳиби як Қуръон шиде. 88 ше навишти ку. Абубакр Саъдуллоев, бародарҷон, дута плюс кида, ман чит кунам? Модератор дунам. Абубакр Саъдуллоев, плюс ка, илтимос. Плюс ка, Абубакр Саъдуллоев. Абубакр Саъдуллоев ҷо шид? Абубакр, ёфтмаш. Абубакр Саъдуллоев, аку номери телефонта бинавис, бародарҷон. Номери телефонта бинавис. Ман модератор дунам. Бачаҳо, вақти модератор меом, кабуд мебурад, ҷанг накунед бо. Нӯҳ подаркаи дига монда, ин оз яташ рафт. Заряд муҳассиолия. То як гишава, ба фикрам, 10 подарка. Ҳоз тиёр мешавад шумо. Ин яташ рафт, ҳозир 10 бор, 10 кас, нӯҳ кас гара мехоҳем, халос. Номрои телефонта бинавис. Абубакр Саъдуллоев, бародари азиз. Абубакр Саъдуллоев, бародар, рақоми телефонта бинависам, иҷа мо занг занем. Бародар Абубакр Саъдуллоев, соҳиби як Қуръон шидӣ, дӯсти Худо, хоҳиш мекунам. Хубам қасабчи нависид, яъне ба ҷо мефаҳми ки чӣ нависид. Ман дидаистам, Абубакр Саъдуллоев, ман модераторш мудам. Бинависа, меброя. А, да? Номери ватсапта бинависи, Абдубакр Саъдуллоев, ман ҳозир зангат мезанам. Абубакр Саъдуллоев. Абубакр Саъдуллоев. Рақами ватсапита навис, хоҳиш мекунам. Бародар, навис рақами телефонта, вақти мардума нагир. Ё хай, пропускать кунӣ. Не, чико, мардак ғолиб шуда, чӣ хел Хеле нест. Ина нависташ, бинавис. Ватсапи мон бидро. Ватсапи мон бидро, ватсап не, ватсапи мон бидро просто. А, роид кун номерш. Ҳо, бинавис. Бобоҷон 88. 8985. Так. 8985. 8985. 369. 369. 80 02. 80 02. 020. 02. Роишк. Мгм. Ниш. Бародаро, кадмете ки ғолиб мешавед, ташвиш нашед, ман дар эфир шуморо барои як Қуръон ё ҷойнамоз нишон наметиҳем. Просто қатилу гап мезанем, иншоалло, халос. Фураша нишонаш ти, фарқш чӣ? Не, не, чӣ дар кора? Кордаи чӣ барои дуда? Ҳоҷи Аллаҳ, Абубакр Саъдуллоев, телефонта бардор, бародари азиз, худо хайрат я. Салому алайкум, тағоҷон. Нишона надодастем, беташ сози тенҷи. Муборак шава, соҳиби як Қуръон шудӣ. Ай метрои Люблино, ай ҳиҷомаи Бобоҷон 88, ягон каса рои мини худат миёй, биё, Қуръон тагире равӣ. Дар ҳаққи мо дуо кунӣ вақти хунде. Номат ғалтида бо наган таға пағажа додида боло бизанӣ. Не, ама туғре, ҳоҷи. Любое время время бигирем, ша, иншалло, ҳоҷи. О, ҳаракат кунӣ барвақта, ки мисол Ман қиморбоз нестам, ҳоҷи, қиморбоз нестам, ҳамин бозиё дар кор надорам, ба хотири китоби Худо ҳамин плюса мондан. Бе, бе, бародарҷон, иҷа қимор нестай. Шумо сум напарт. Ман аз фоидаи худам, аз ҷайби худам, ба хотири худо тақсим дорам, ки як савоб гирам, тамом. Аму маънои гапи ман чия? Медонам, ки қимор нест, ба хотири китоби Худо ма гуфтесам. Тамом, бародарҷон, муборак шава, акаҷон, худованд хайр. Ҳо, илтимос, роҳӣ кунед ба як кас, як Қуръон гира рава. Тамом, Алло нигаҳдор, салому алайкум. Бачаҳо, мегзарем дигарашта. Хуб, бародарони азиз, биё, чика бидро. Лайк монда, намонда? Фуромӯш кардам лайк. Хейс, бояд монда боша лайк, фуромӯш кардам. Дафъаи дига мепурсем. Ку бидро, ай сар бидро. Смса дидӣ? Смса бераҳмаш. Комментарияра би. Хуб, бигзарем, бояд тайгаша. Бира, бачаҳо, навиштан бигире. Ҳоли аввал ҷазш бигирам. Навиштаи содиян, охо, ту аҳмад нати, навиштаи содиян. Биё, як борак бизанам, се нашид, нашид, бе қарор ол, бе нашид, як борига. Як, да. Қарор бенаҷон. Файзи Раштӣ, Файзи Раштӣ, ке Файзи Раштӣ? Плюс ина иҷа бурмад. Ки? Файзи, Файзи Раштӣ, рақамҳои телефонта бинавис, ака. И бачаро мешиносум, ба фирам бонаган тағапағашине, ки бачаро мешиносум. Шиносо медори, ағои? Хай, чӣ корш кунам, ту задиш. Файзи Раштӣ, рақамҳои телефонта бинавис, илтимос. Файзи Раштӣ, соҳиби як Қуръон шуди, муборак чава. Рақами телефонта бинавис, илтимос. Бародаро азиз, ина вақте ки меғалта, ина хел мондагиана иҷо шида, иҷа чӣ мебиниш? Файзи Раштӣ, рақамҳои ватсапито нависе, илтимос. Бисна нақабдоли. Файзи Раштӣ, Шамшер, ассалому алайкум. Алейки ҳамад бар салом, баро инста ин ҳастем. Файзи, навис, ба мана бинавис: 995. Дар ватсап менавис: 8 995 170 170. Эй, подожди, 170 70 55 33 33. И Файзи Раштӣ якта блогер ҳамай боша, намедонам. Подожди, ки номера хато, 995 175, бас, нормально. Хуб, бачаҳои азиз, пага дар телефони ман, яъне дар ютуби Бобоҷон 88 ё Инстаграм, як навори беҳад мощный ай дохили ватан, аз ватан съёмка карагӣ мебирояд. Илтимос, бибинед, тамошо кунед, роҳат кунед, хусусан барои падарону модарони ғариба. Ассалому алайкум. Хуби, ака, тенҷи, нағзи? Шумо ай ғарм несте? Шукр. Ҳамон блогер нести худот? Мумкина нишонат битин? Мақсад, иҷозат да? Блогерия. Блогер. Да, чӣ корҳои хайр мекардидам тарафи ғарм, не? Фаҳмидам. Ман дар шумо ба ҳамин подписаться кардам. Чи ай ҳоз дар иҷо қарор дорӣ? Дар Краснодарам, дар Машаалло. магазини Фазлдин. Фазлдин, худованд хайр. Фазлдин ки ай? А, Фазлдини кал. Дина навишта буд Фазлдин. Чӣ ки, акаҷон, хай, муборак шава. Фазлдина ягон каса бугӯ, пага биёя ҳам корхонаи ман, як чи бигира, як Қуръон бигира, роид кунанд. Майли, гап нест. Муборак шавад. И блогерия бас кардӣ? Не, ҳаст, просто гиҷа вақт нест, ба ҳами ягон барномада. Ҳайда Москва бошем, навакан бошем ба. Ха, ки бугӯ, ки Фазлиддина кам-кам биё, ака, чӣ ки мо блогерия барем. Ин касби хубе, агар ки дар роҳи дуруст истифодаш барӣ. Иншолло, дар роҳи дурустем. Худованд хайрат, акаҷон. Алло баракатия, муборак шавад. Тамом, акаҷон. Ҳамо корхона биён, як Қуръон бигиранд. Хуб. Майли. Бародари азиз, мон бар мо сета Қуръон ва панҷта ҷойнамоз. Бисмиллоҳ, мерем дигараш. Мехонем дигарша. Бидро, бидро Ютуб. Бисмиллоҳ, сарш кар. Бобоҷон 88 писан. Бобоҷон 88, доим ту дар сайр. Бародаро, ин ҳамин русский община навиштагия, инаҳа. Бародарои, ҳамин наворо баъд тамошо кунед баъди эфир, и беҳад мощный видео ҳай. Барои ҳамин русое ки тоҷикоро пас мезананд. Хуб, мо эфира сар кунем хи. Не, чӣ мекунам? Худам бемҷи шунида истодӣ. Бачаҳо, нависана сар кунед, ки меқапа. Бисмилла. Раз. Два, три. Се. Хуб. Самариддин Аскаров, ММ нависе. Самардин Аскаров. Плюсмун Самардин Аскаров. Плюс мунда ман модератор нунум. Бачаҳо, вақте ман модераторш мемонам, кабуд меброянд. Самардин Аскаров. Ина, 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 гузашт, гузашт. Вай накара оли. Ина, ина, ина гузашт. Кади, кади Фейсбук. Ина Аскаров. Самардин Аскаров. Охи ММ. А. Самардин Аскаров, рақамҳои телефон та бинавис. Самардин Аскаров, рақамҳои телефон та, бародар, бинавис. Рақамҳои телефон та. Бидро да WhatsApp ман. Озбей, подожди, сначала пишет. Мекунам. Менависа, иҷа мон дига ҳашт дорам. Да WhatsApp ман бидро. Ман поинчик бирава. Рақамҳои телефон та бинавис. Самардин Аскаров, рақами телефон, бародари қиёматӣ. Ҳашт нӯҳ сад. Биҷо ши. Самардин Аскаров, бародарҷон, биё. Бачаҳо, дур нашед, соҳиби Қуръон мешед, соҳиби ҷойнамоз мешед, бепул. Як ҷойнамоз худаш ҳазору чанд сумай. Қуръонш 1500 ай. Бо чӣ кор ту кунам охи? Ба қиёматам кам-кам каран дар кор, яъне ки дуо мекунанд. Агар ҳамун боз ҳамин панҷ Қуръоне мо хайр мекунем, алҳамдулилло, дар роҳи Худо, агар ҳамин Қуръон аз ҳамин панҷта баъди мурдани сари ман, яъне ки баъди ҳаёти ман, ҳамин панҷ Қуръон якчам агар ягон қория, ягон мулло бихонад, ягон бародаро бихонанд, иншолло, дар савоби ҷория манам хуш мешавам. Ба он хотир кам-кам кардан дар кор. Биё, Самардин Аскаров, рақами телефон да, илтимос, бинавис WhatsApp да. А, бес навис. Чорта наҳая. Як, ду, се, чор. Ята я. Чорта на, бугӯ. Чорта на. Шашсаду 65. 65. 60 47. 60 47. Хуб. Бародаро, натарсед, кадме ки ғолиб мешава, ай блогер буда ки нишон додам. Кадме ғолиб мешава, нишон наметим. Яъне. Салом алейкум, ака. Хуб ҳастӣ, тенҷи? Муборак шава. Худованд хайр. Дар кадом шаҳрӣ? Машаалло. Ягон нафар арои ки як Қуръон бро ай корхонаи мо ба хотири Худо бигира. Хонди, дар ҳаққи мо дуо кунӣ. Нари дар таи сама партоиш ё бош кунад. Муборак. Ол панҷ дақиқа мондагиай. Рост буда ё? Муборак шава, акаҷон. Тамом. Хуб, мехонем дигарша. Ду Қуръон дига монда. Ҳафт падарка гамон, бародар азиз, бесоли. Гардунум ки бонаган чи. Хияк. О, коммент. Ана хебра. Ҳеч часпида. Нормально часпида ё. Ман часпидам, бобуга, бобуга часпидаги. Хебра. Ёл шав. Хебра. Бачаҳо, навиштаам гире. Бисмиллах, рафтем. Хуб. Саид админ. Саид админ, Саид админ. Плюс ко. Саид админ плюс када, номер та бигирем. Даро ҳаракат кунед, бачаҳо. Саид админ. Саид админ плюс када, модератор мунум. Саид админ, бародар. Саид админ. Тамом. Саид админ, ака, номрои телефон та бинавис, бародар. Саид админ, номро телефонта бинавис. Бидро ватсап мемудро. Бачаҳо, илтимос, дар рӯи экран ду бор бизанед, то лайк шава. Ҳашт нӯҳсаду. Саид админ, бародар, рақамҳои телефонта бинавис. Ватсапта нависӣ, хоҳиш мекунам. Ду қуръон ҷамъ будем, боз якча битим, Саид админа битим. Чӣ ба я тайша тайш намекунӣ, ҳоҷӣ? Ин не биям, аввал қуръон, баъд ҷойнамоз. Биё, 981 107 бугум. Марҳамакум. Алҳамдулиллаҳ. 0353. 0363. Биё, занг зан. Хуб, бародаро азиз, бетараф на бесози ҷойнамозҳои хуб мешаванд. Занг зан, видео виза. Чӣ корш кардӣ? Хуб, тамом, ҷота часпиде, часпондӣ, монди, монд. Тамоми чот. Салому алейкум, акаҷон. Хуб ҳастӣ, тенҷӣ? Ваалайкум ассалом. Муборак шава, акаҷон. Саломат бошед. Хуб ҳастӣ? Соҳиби Қуръон шида. Кадом шаҳри шумо? Питер даем, брат. Хуб, акаҷон. Ягон кас доред дар Москва? Москвада ҳо, ке вуҷуд надорад. Бале, салому алейкум. Салом. Хуб аст, акаҷон? Ҳо. Ягон нафар Ҳеҷ кас нест, брат. Хай, ягон касарои ки ма дар Питерам ҳиҷома дорем. Дар Питерам ҳиҷома дорем. Агар Қуръон дар уҷа дошта бошанд, пага иншаалло ман пага шаб Москва мепарам. Пагаи дига зангам бизан, хуб? Ё ба ин бародар занг бизан, сайдинит мекуна. Пагаи дига занг бизан, агар дар Питер даво ҳиҷомаи Питер мо дошта бошем Қуръон, ай уҷа мегирем. Надошта бошем, аки ягон каса баъд магарам роҳӣ кунӣ, бародар, ай Москва бигираш. Дига вариант надорӣ. Дар Питерам ҳиҷома дорем. Хуб? Муборак шава. Саломат бошед. Майли, худо нигаҳбон. Хуб, акаҷон. Гап Хуб. нест. Биё, рафтем. Майли. Бачаҳо, навиштаам бигиред. Ака, адресот куҷо буд? Самандар Аскаров. Метрои Люблино, Краснодарский 66, корпус 2. Дар ҳаму кадмеоед ки ғолиб шидаге, дар ҳаму ватсапи ҳаму бародар нависте, занг задам ку, дар ҳамаи нависе, чӣ кунем? Аллоҳ, Аллоҳ. Адресҳоро бигем, ту биё. Саид. Хуб, бародаро азиз, сар мекунем дигарша. Кор биёле. Ол безусан. Як, ду, се, бисмилла. Қаробе. Хуб, Фахриддин Раҷабов. Фахриддин Раҷабов. Фахриддин Раҷабов, бародар. Плюс ка. Фахриддин Раҷабов, плюс ка. Охирун Қуръона мегирӣ. Бас сета ҷойнамози, панҷта ҷойнамози калон гай. Фахриддин Раҷабов, плюс ка. Бухон кам кам ки манам шумо надидест. Ёфтим, ёфтим, бес бес. Фахриддин Раҷабов, муборак шава, чӣ кун? Рақами телефонта бинавис, бародари азиз. Фахриддин Раҷабов, рақами телефонта бинавис. Муборак шава. Соҳиби охирун Қуръон худа чидӣ. Хуб. Бинавис 916 916 275 275 66 68. Хуб, биё. Фахриддин буда? Фахриддин. Салому алейкум. Ама хуб аст, тенҷи. Муборак шава. Сара кал карай мӯҳ намечаспонӣ. Ҳамун ният қатъия. Биё, оғузмед, оғузмед ози конкурс рафта истода, яъне ки ҳисоби фоидаи худшон сарта мечаспонӣ. Бо номат ғалти сумта обратно барметиҳанд ва хонаи худо роӣ мекунанд. Фаҳмида истодӣ? Биёи бичаспонӣ ҳозир. Хуб, муборак шава, соҳиби охирун Қуръон шудӣ. Дар кадом шаҳри шумо? Подольск да. Подольск, аки намедонам. Москва, метрои Люблино, ҳиҷомаи намедонӣ дар ҷояё? О, рафтагиам шам. Беҳтарин, акаҷон. Аммо ҳиҷома биёй, соҳиби Қуръон шудӣ. Хуб, Қуръони таҷвид арабӣ. Хуб, бародари азиз. Муборак шава. Аллоҳ нигаҳбонат. Вдруг агар ман телефона набардоштам, ба воситаи WhatsApp ин бародар ё ки корхонамон 93 93 қати меёбем. Хуб? Аллоҳ нигаҳдор. Салом алейкум, муборак шава борга. Хуб. Бародари азиз, панҷта ҷойнамоз, ҷойнамозҳои ҳам ҷойнамоз ҳамаи ҳам ғавсай. Бихе ҳамаи нишон тия бо. Ози ман ҷойнамозҳо нишон медиҳем, чӣ хеле ҷойнамозам. Хуб, бародаро. Инаҳа. Ози ҷойнамоза нишон метиҳа, бародаро, чӣ хеле ҷойнамоз. Ина инам ҷойнамоз садиде. Соҳиби инам хеле ҷойнамози ғавс меше, бародаро. И даже майда, ва ем калона. Не, ку ҳаста ё ду сортам ку, ам сортои калон шай. Хуб, бародаро, соҳиби навиштан бигире. Бародаро, навиштан бигире. Бисмиллоҳ, сарш мекунем. Бихаб як каса. Бисмиллоҳ. Харобе. Ҳамита мерем. Хуб. Тағайназаров Фарух. Тағайназаров Фарух. Тағайназаров Фарух. Тағойназаров Фарух, навис чира. Тағойназаров Фарух, илтимос, плюс ку. Тағойназаров Фирӯз. Фарух нагири шули. Тағойназаров Фарух мана ёфтаистимаш. А, ёфтамаш. Тағойназаров Фирӯз Фарух, чӣ кун? Рақами телефон таъқиб навис. Тағойназаров Фарух. Тағойназаров. Тағо, бира ё хона ягон чи нависам, ё соҳиби ягон подарка мешавад. Хаба яке нумун мега. Рақам ва ҳамин тез тез навиштам бигӣ. Ман мехезам ҷада. Ана ғалат навистам. Ҳозирам навиштам бигӣ, тағои ҷон. Тағо ҳам ҷай мегум. Тағойназаров Фарух. Рақами телефон та бинавис, акаҷон. Ҳо, фарқ надора, ю, му, па, чу, ҳам чизе мехоҳад навиштам бигӣ. Тағойназаров Фарух. Биё рақами телефон та. Ҳамият сабнавис, капира бачки парфтанаш бигӣ дигар. Тағойназаров Фарух, биё ку, бародар, рақами телефон хоҳиш мекунам. Тағойназаров Фарух, хоҳиш мекунам, рақами телефон нависана. 996 996 бинавис. 96 332 332 о 97 26 97 26 6. Бизан. Бір минут, подожди. Бародаро, якум ҷойнамоз ин ғолиби шид Тағойназаров Фарух буд ба фирм. Чой ҷойнамози ғавси дига монда. Ҷойнамози Номро шабр ёб гу. Вай, ҷо мебинам номрои вая. Тағойназаров Фарух. Тағойназаров Фарух, бародари азиз. WhatsApp надора мега. Тағойназаров Фарух, илтимос, Тағойназаров Фарух, рақами ватсапӣ навис, илтимос. Тағойназаров Фарух. Тағойназаров Фарух. Рақами ватсап бинавис, илтимос, бародар. Тағойназаров Фарух, илтимос. Рақами ватсапӣ бинавис, бародар. Ҷойнамоз, эй бача. Ҷойнамози карон, бародар, вақтмо нагӣ, хоҳиш мекунам. Тағойназаров Фарух. Тағойназаров Фарух. Бародар, Тағойназаров Фарух, рақами ватсапӣ навис. Биё, чӣ кунем? Биё гузарон дигариша, кае ки навис, баъд менависемш. Мо хоҳиш мекунем, рақами ватсапӣ нависед. Тағойназаров, плюс намон. Рақами телефон та бинавис. Рақами телефон, илтимос. Рафтем. Бира дигар шабги. Мемон хайр бинавис. Охай, нанависесе, чӣ кор кунам? Тағойназаров Фарух, илтимос. Номро телефони WhatsApp та бинавис. Рақами ватсапӣ навис, бародари исломӣ. Тағойназаров Фарух. Як рақами телефон бинавис, чӣ кор мекунам, бародари азиз? На, на, навис. 996 ҳаст? 996 нависи? 332 97 46. 332 97 46. Ҳашт зади ай пешу? 97. 97 46. Ав қадар 26 будад. Шояд мо хато кардем, намедонам. Занг зан. Занг зан. Бародаро, илтимос, подаркҳои бачаҳоро ба очрат битем, бо пукаро боло назанем. Ҷойнамоз якум рафтаиста? Ҷойнамоз якум рафтаист, бале. Панҷ қурбон тамом шуд. Панҷ қурбон тамом шуд. Салому алейкум, ака. Хубӣ, бародар, тенҷӣ? Муборак шава. Дар кадом шаҳрӣ? Дар Москва. Хуб, акаҷон, ҳиҷомаи бобоҷон 88 дидагӣ? Не, надидам. Ҳамин метрои Люблино бурмадӣ, ай шашум выход. Ҳамин бозори калони айку мардум ҳамин савдо мекунанд, либоса оптовый. Рӯ парои ҳамаи кафе Баракат мегӯянд. Ҳамин як парковкаем. Краснодарский 66, корпус 2. Иншалло, баъди эфир бо ман адресҳоро ҳар кадомта менависам. Хуб? Биё инҷа, ҷойнамози ғавси хишу табгӣ, дуо намоз кунӣ, даҳ дуо кун. Аллоҳ нигаҳдор. Салому алейкум. Хуб, акаҷон. Хуб, бачаҳо, мегзарем дар ҷойнамози диям. Рафтем. Э, подожди, ки я савол дига. Ҳо. Касе дубор бубара чӣ? Дута подарка. Та мегира, мардак меҳнат карда суда. Хушбаҳолш бахт. О, Меҳнат. меҳнат. Тайёрӣ? Биё, рафтем. Бисмиллаҳ. Ол беси, бачаҳо, ол бести қарор ки нагардна. Ана гардна, биё. Бисмиллаҳ. Хуб. Лев, Лев 2002. Гонаш таға ку. Лев 2002. Хайҷа тағабозӣ кана намешонам, ман мекардам таға. Лев 2002. Лев 2002. Плюс ку. Лев 2002. Лев 2002, бародар. Ки медонад, амак номе чидан дар кор нест. Сразу номеро табна. Лев 2002. Лев 2002, плюс ку. Лев 2002. Лев 2002. Киҷо шидӣ? Ина плюс када. Каниша, ман наёфтам, ман надидестамаш. Гузашт бира. Ман надидестамаш охир. Бес короче. Ана. Ана ёфтам. Лев 2002, хоҳиш мекунам, рақамҳои телефонта навис. Назначен модератор. Рақами телефонта навис. Лев 2002, рақами телефон хоҳиш мекунам. Аллоҳ бузург аст, машааллоҳ, ана. Беҳтарин сухан ин бародар касе нависай. Ай и у д, Аллоҳ бузург аст, машааллоҳ. Агар ки ҷойнамози Қуръонам набаридӣ, бародари азиз, савобша иншаллоҳ мегирӣ. Аллоҳ бузург аст. Лев 2002, хоҳиш мекунам, рақами телефонита навис. Худованд хатма ба даргоҳаш қабул кунад. Амин. Муслим Ҳамидов, раҳмат, брат. Бародари азиз, и аз ҳисоби худмона, фоидаи худмон, ягон конкурс конкурси ҳаром нест, бало назанем бо. Ана навис: 991. Так. 991 нависи. 347. Ща, подожди. 8 991. 991. 347. 347. 63 53. 63. 53. 53. Бале. Занг бизан. Аллоҳ бузург аст. Хуб, занг бизан. Дем ҷой намозай? Ҳар нафаре ғолиб шида, иншоалло, ман пага Привет. Мо пага бо иншоалло чӣ мекунем? Бо адресҳоро менависем, ту ҳиҷомаи бобоҷон ашораш би. Телефонш кор накунистай бугу. Не, омадастем. Ман навроз. Аллоҳ бузург, иншоалло. Бародар, телефонта бардор. Аллоҳ бузург аст. Ию, ию навиштем. Бачаҳои неиш ҳарфое ки кабуд навишта истоден, он бачаҳое ки ғолиб шидагиян ҳамаён. Я сейчас перезвоню. Сейчас перезвоню. Хай, короче, подарка, табрик. Чӣ навиштаи савол беску? Мо мақсад ҳамин буд, ки як бор гап занем қатиш. Бародар, як бор қати ту гап занем, паси экран ки аст, мана дуруст фаҳмед. Ҳозир ҷавоб дода наметавонам, бародар. Хай, пага агани. Ирӯз дер шид. Хуб. Шояд хоб аст. Соатам чанд шида? Хезем. Об хе. Сеюм ҷойнамоз. Дядя, пиштиш. Бинавис, бинавис. Номе чӣ ди ҳамай кору бу? Чӣ бурмад? Чӣ бурмад? Дядя Бегназар. Муҳаммад Хуҷа Хоҷаев. Чӣ? Аллоҳ нигаҳбону дӯстам. Оҳ, мошалло. Оина. Всё по заслугу. Бес харобе. Баба Муҳаммадҷон Хоҷаев. Бародари Сразу номеру таб навис. Муҳаммадҷон Хоҷаев, бародарҷон, чӣ навис? Плюс ки Муҳаммадҷон Хоҷаев. Машааллоҳ. Муҳаммадҷон Хоҷаев. Аллоҳ бузург. Хуб. Муҳаммадҷон Хоҷаев. Муҳаммадҷон Хоҷаев, плюс ки просто. Хоҳиш мекунам, плюс кида, ман модераторат монам. Хоҷаев, киҷо шидӣ? Муҳаммадҷон Хоҷаев, бародаро, зарядим. Хуб, бародари азиз, рақамҳои телефонта бинавис, ака. Бачаҳо, зарядим камай, ба он хотир тез тезаш кунем. И сеюм шаён, сеюм ҷои намоза, ду ҷои намози дига монда, ду ҷои намози дига. Бародари азиз, рақамҳота бинавис. Муҳаммадҷон Хоҷаев. Рақамҳои телефонта бинавис, бародари азиз. Навис, навис: 936. Бия. 936 нависи. Подожди. Биё мегӯй, ох, бо мегӯй подожди. Биё. 936. Дальше. 521. 521. 25 05. 25. 05. 05. Ҳозир гап мезанем масъалаи Сахарова, чӣ гап шидаге. Тамом, занг шуда. Масъалаи Сахароваро, бачаҳо, ҳозир гап мезанем. Ҳозир ҳамин чи шава, як ду дақиқа дар ин масъала гап мезанем, ки ӯ бачаҳо барои чӣ мурданд, барои чӣ шид, ҳамаша дарак дорем. Алло, ассалому алайкум. Хуби, ака, тенҷи, нази, алло баракатия, муборак шава. Раҳмат. Ай кадом шаҳр навистесодӣ? Ман город Троицк. Москва. Биёи, ҳамин ҳиҷомаи бобоҷон 88, акаҷон, биёи, иншаалло, як пила чоем набигире, ҷои намоз нагире, зане бӯре. Саломат бошед, устод. Худованд нигаҳбон. Бародари азиз, муборак шава якборга. Хуб, алло нигаҳдор. Раҳмат. Бачаро раҳмат буд, ки бача меҳнат кардааст. Хуб. Саломат бошед, устод. Хуб, мерем, бачаҳо, ду ҷои намоз дига рафтем. Мерем, бачаҳо. Хуб, биё, рафтем. Чи аввали эфир томат? Не, чиш ки, охи, айсар биро, айсар биро, обновить кун. Помнишь, аввали ҷашнда обновить кунам. Ози бе, дӯстон, ина айсар бидроима. Брак хебра, хебра. Бачаҳо, навиштан бигире, бачаҳо, навиштан бигире. Ягон қулоби намедалда, фақат ғарб. Астағфирулло, ман намедонам, оё даже напурсам шо ҷое, ба худо. Биё. Ай худо битарс, нақсис хароби. Чия номаш? Фахриддин Раҷабов. Боғалтиди, брат. Фахриддин Раҷабов боғалтид. Кадомаи номери телефонша биёва, ка. Ман чӣ медонам? Не, Фахриддин Раҷабов кадомаш буд дар Ватсап? Куҷода, фақат номерошонро нависем. Ҳо, Фахриддин Раҷабов боғалтид. Кадомаш буд? Қуръон буд, ба филм кадоме буд? Номеро таб. Номро таба навис. Фахриддин Раҷабов, бисмилла. Фахриддин Раҷабов, рақамҳои телефон таба навис, бародар, ки муборак шава. Бояд тега ғалтидӣ, кадомаш боша, ҳамрӯз бридагиу кадоме буд, як Қуръон бо ина ҷои намоз брид. Номеро таб. Ахирш Э? Навис. Не, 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 нависа. Фахриддин Раҷабов, рақамҳои телефон таба навис. Фахриддин Раҷабов. Нависта: 66 68. Бин, ама як кадме. Так, 66 68. Ватсапи набин. Бо зангш мезанам. О, зангш бизан. Панҷум қавона бурдагӣ ай. Зангш бизан, бо зангш бизан. Як ҷои намоз дига монда. Бас. Гua гуя кон қайзга бара. Не, ҳеҷ гап надорам. Аммо азаш шита меҳнат кардам. Муборак шава, ака. Салом алайкум. Хуб, тамом, тамом, акаҷон. Хуб, муборак шава. Як ҷои намоз, як Қуръон бурд кади, ака. Биёй бареш. Ҷои намоз шамара бутей. Бародар, худо нигаҳдор, худо хайр диҳад. Тамом. Через кистам инҷа тарата борчақидам. Астағфирулло. Биё, бидро ҷа. Бачаҳо, як ҷои намоз дига ай. Бидро, ай сар бидро, обновить ки биро. Бидро, бидро, бихер. Бисмилла, ахирун ҷои намоз ай, ахирун ҷои намоз ай. Асли да. Бисмилла. Хароби, бачаҳо, ина рафтем. Манзар Манзарович, Манзар Манзарович, плюс ка. Манзарали. Манзар Манзарович, плюс ка. Муборак шава, ахирун ҷои намоза. Баъд ҳамин ҷа як кас дигар як туҳфа метим, ба хотири худо, фи сабилиллоҳ. Манзар Манзарович. Я духтарак ҳамҷа Нигина ваятиячи. Нигина чӣ навиштеса? Манзар Манзарович, плюс ки, хоҳиш мекунам. Бародаро, дига оли нанависе. Манзар Манзарович, тамом, бачаҳо, хоҳиш мекунам. Каниша? Кани? Баъд сирхат. Манзар Манзарович, рақамҳои телефонта бинавис, бародари азиз. Рақамҳои телефонта бинавис. Баъд ҳамин ҷа як бародар буд, бисёр менавис, ки Аллоҳ бузург аст. Ана ҳамун бародара мехоҳам як ҷойнимоз дига ба хотири номи Аллоҳ бисёр гирифтанаш, як ҷойнимоз дига фи сабилиллоҳ ҳадияш кунам. Биё, биё, Манзар Манзарович, рақамота бинавис. Аллоҳ бузурга маро кӣ менавис? Ҳами Аллоҳ бузурга бисёр нависта буд, фақат ба хотири Худо бинависа. Гиҷо шидам? Ай ҳамаи навишта истоди, як борга бинавис. Манзар Манзарович, навис, бинавис: 917, 917. Бобоҷон. 917. 917. 808. 808. 72 80. 72. 80. 80. Занг шуда. Худованд хайр тутия. Ҳар чӣ буд, ба хотири Худоро, азиз. Аллоҳ барои гузаштагон туро раҳмат кунад, ки қадр мекунӣ. Аллоҳ бузург аст. Ҳамин буд. Нарафтест, тайта чиз. Бародар. Ассалому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Манзар Манзар, хуб ҳастӣ, бародар? Тинҷӣ? Муборак шава, акаҷон, охирун ҷойнамоза бурд кардӣ. Шумо дар кадом шаҳре? Уфада, Уфа. Уфа. Мо дар Казанем ҳозир, бародар, барои мӯи сарчаспонӣ реклама овардем. Аки иншоалло бо пага тарафи Москва мерем. Чӣ кунам, бародар? Ягон каса роҳе ки ай ҷои мо биёя бигира? Ҳамун ин имра да ҳамун ки подарка кунӣ, ҳамун ки Аллоҳ бузург менавис ку. Мо вая аз барои Худо якта подарка мекунем. Вая кад мегуфтагиай. Мо вая ягон кия бо кия битемаш? Ҳамҷа як хоҳарак Нигина навиштагӣ буд. Нигина хоҳар ҳамҷа ҳама шуморо ҳадя кунем, агане? Коз без бинависа. Тамом, ки бародари азиз. Нигина хоҳар, ҳамҷа ҳастӣ? Нигина хоҳар, ҳамҷа ҳастӣ? Аллоҳ бузург аст, рақамҳои телефонта бинавис. Майли, акаҷон, муборак шава борга. Апай Нигина, ҳамҷа ҳастӣ? Ҳадя кунем. Як зани ғариб, апай Нигина неста. Як зани ғариб, модарҷон, чӣ кун? Рақамҳои телефонта бинавис. Як зани ғариб навиштагӣ ку, рақамҳои телефонита бинавис. Аллоҳ бузурга, фаҳмидум, бародар Муҳаммад, рақамҳои телефонта навис. Рақамҳои телефонта Муҳаммад нависта, мо гап занем қати шумо. Як зани ғариба бинавис. Мондумаш вая. Кия бинавис? 968. Як зани ғариб ҳадияи бародара битемаш. 968. 868. 889. 889. 94 89. 94. 89. Бе видео занг шуда. Бе видео занг шуда. Хуб, акай Муҳаммад, ози зангат мезанем. Модара занг бизан. Бе видео занг шуда. Хуб. Ман кал будем, мух часпондам, бародаро. Ин ҳами рақамҳои поён. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом, акай Боғҷон, созед, тинҷиқда? Шукр, модарҷон, бисёр гап назанем. Ай ҳиҷомаи мо биё, иншааллоҳ, туҳфатона гирифта равед. Шумо дар кадом шаҳре? Москва да, ака. Ман метрои Люблино да ҳиҷомаи мо дар ҳамун Ютуб ҳаста, ё ки оли баъдтарак ман иншоалло ай телефони худам адресҳоро менависам. Биё, иншоалло, модар, ҳамуҷа ҷои занако ай, ҳамуҷа миёӣ, ҳамун занако туҳфатона метиҳем, меред. Уҷа занак ҷой ҷой занон лаба ҷои занона дорем, мардона дорем. Ин раҳмат гом бародаре ки дар ҳаққи шумо хайр кардае. Машалло, ҳазор раҳмати калон. Хуб, модарҷон. Амро дидам. Бале. Гуфтам, дастма бугум, мада ҳадя кунад. Тамом, модарҷон. Машалло. Хуб, саломат бошед, модари азиз. Хуб, ана ин Муҳаммада бинавис. 977. Ке Муҳаммад? Ва яке Аллоҳ бузург менавис писёку. Биё. 977. 977. 252. 252. 33 38. 33 38. Бародари азиз, ман кал будам. Алҳамдулилло, мӯ баровардам. Илтимос, дига нанависед, тамом. Ба хотири Худо, тамом. Мо ҳами 10 тӯҳфа не, 11 тӯҳфа кардем ба хотири Худо. Ин бародар кардем, ҳоз қачи гап занем ва иншаалло ягон камбудӣ боша аз тарафи мо, бахшиши зиёд. Салом ту алайҳ ёфта бошем, бахшиш ба хотири Худо. Иншаалло бо Москва бирам бо тӯҳфаҳои гуногун ва ҳаракат мекунем. Ман мӯи сарам кал буд, бародаро. Ин ҳами кадмет кал ҳасти, рақамҳо дар поён навиштагианд. Ё кадмет баъд эфира диде, бародаро, ман чӣ кор мекунам, рақамҳоша дар комментария мемонам. Бародар, акай Бобоҷон, ма да бити тӯҳфа дуо кунем аз Азиз Маҳмад Баротӣ. Иншаалло, Азиз Маҳмад Баротӣ, биё, шуморам ман як ҳамин ҳиҷомаи ман биё, бугӯ Бобоҷон як тӯҳфа ваъда дода буд. Иншаалло, аккаунта нишон метӣ, эфири ман места, ман шуморо тӯҳфа мекунам. Бародар Муҳаммад, телефонта бардор, телефонта набардошта истодӣ. Худо шоҳид, ман да дилам рафт, соҳиби Қуръон ва ҷойнамоз мешавам. Чӣ? Худо шоҳид, ман дар дилам рафт, ки соҳиби Қуръон. Мошаалло, муборак шавад. Салому алейкум, бекор шудум. Чӣ ҳамин навиштеса? Не, салому алейкум, навис. Аллоҳ розӣ бошад, саломат бошед. Азиз Маҳмад Баротӣ, хоҳиш мекунам, омадӣ, ҳами аккаунта нишон метӣ, иҷа дар эфири ман ҳаста, шуморо тӯҳфа мекунем, бародаро. Як зани ҳазор раҳмат. Ҳай, саломаш бинавис охи. Телефонш киштагӣ. Бу бардо, видео бизан. Айнан то шаша корш. Муҳим нест. Акай Бобоҷон, Уфа биё, иншааллоҳ меоем Уфа. Уфа хеш тавор бисёра. Занг бизан, видео бизан. Компания. Компания чи чӣ фарқ дорад? Мо сарвайро. Мо ба ғайри ҳам модар ба ҳар як калимаш ҳаракат мекунем, ки видеовызов гап занем, барое ки биби Марьям дар Тоҷикистон мадам ҳадя кунем. Худо бузург. Хуб, салом, Заҳор. Хуб, масъалаи Сахарова, бародарои азиз, ӯ рӯз, рӯзи 15-уми числа бинавис, ки чӣ нависта? Салому алайкум, бекор шудум, як сухан мекунем. Ҳамая? Ки? Ман чӣ медонам? Хуб, салому алейкум, бародар, связь биро, хоҳиш мекунам. Дар Сахарова рӯзи 15-уми числа як кадме ки буд, медона, камакак, яъне коршу остановить мешава, маън мешава. Баъди ҳамай ҳами яке сар метиҳанд, ки ака тоҷики, узбеки мо маълум пас намезанем, худмо ҷиқо ҷиқак мекунад. Дар ҳамин ҳолат як мардак қатъия занак ва як бачаи ёш меҷиқанд шу. Ӯ мардак инфаркт мешава, ба як қавли мирдагиай, ба як қавли мирдагиай. Ӯ дутагаш вазмин. О, уҷа мега, электрошок задиян, ихел карен, ихели гап хабар нест, бародаро. Фитна надозе, ба фитнаҳо бовар накунем. Ман лично ҳамин видеои навори 5 секунда ман ҳамин рӯз дидамаш, полный телефон кардам, яъне уточнить кардам, фаҳмидам, чӣ гап аст, ҳамин навор чи аст, ки мо ки мардум пурсидам, гуфташ бутунем. Ба ҳамон хотир гуфтам, бародаро, хоҳаро, ки яъне ҳамон шахсое ки дар масъул ҳастанд, гуфтан ҳамин ҳолат чи ки. Салому алайкум, акаҷон. Алейкум ассалом, акай Бобоҷон, сози назир. Шукр, хай, ба хотири Худо, ки ин қадар Аллоҳ бузург аст, Аллоҳ бузург аст. Машаалло, нома нағалтид. Ба ҳамон хотир ман чӣ кор кардам? Гуфтам, як тӯҳфа, як ҷойнамоз кунам. Дар кадом шаҳрӣ? Ина ҷойнамоз дорам, ки алҳамд айдис шумо мегирам. Дар кадом шаҳрӣ? Москвадаям. Биё, акаҷон, ҳама ҳиҷомаи мо биёе, ҳиҷомаи Бобоҷон, 88 метрои Люблино. Иншоалло, бо ман адресора телефоно менависам. Биё, иншоалло, чӣ кор кунем? Биё, иншоалло, ҷойнамоза гире, раве. Да ҳақ мудоа кунед дар намоз. Ассалому алайкум ва раҳматулло. Ҳамеша ба Худо бош. Машаалло, беҳтарин сухан нависти, ака. Саломат бошӣ. Гап нест, раҳмат. Худо нигаҳдор. Раҳмат. Хуб, хуб, рост мегӯӣ, ман будам дар ҳамонҷа, ранги дикиян яхелаш. Так, ҳозир Рустам. Дар ҳамон ҳолати ҷиқоҷиқак ҳамун занак қатъи бача ёш ва ӯ мардак касал дошта ё стен дошта дилаш, ба қавли ҳамун мардак мирдагия ду тагаш дар больница дар ҳақиқатан вазминанд. Яъне ки одамои худмо, мусалмонои худмо, тоҷики, узбеки худмо хелиданаш. Ман метрои Люблино, вақте ки ҳиҷомаи ман омадание, ай метрои Люблино, ай бародора, ай чӣ бирое, ай шашум выход мебирое, рӯпарӯи бозори Люблино, кафе Баракат меган, ам як парковка дасти чап, бари ресторан Ҳаёт, да ҳамун ҷай фитобочка, душ, массаж, ҳама хизматрасоним 2500 рублай, бародаро. Занонара занҳо ҳастанд, мардонара мардҳо. Баъд гайморитам табобат мекунем. Хуб, бародар азиз. Баъд, бародар азиз, ман дар шаҳри Казан қарор дорам, дар хонаи бародармо, ҷое ки ҳиҷома пиҷома дора. Ҳиҷома чанд сомад? 2000 комплекс. Нигаҳ кунед, дар комплекс чӣ медорад? Фитобочка, массажи дастӣ, массажи аппарат, баъдам банка ва ҳама чизаш 2500 рубл. Мардуми Казан, биёед ҳиҷомаи бародари мо. Нӯҳсаду чанда телефонат? 937 626 20 21. Биё, ҳаме дар экран бинавис, дар экран бинавис катокаро. Бачаҳои Казан, ҳозир ман телефона осе мегардонам, скриншот кунед рақами. Ҳозир баъди рақами телефони худ ман менависам. Кадмет ки худ қатиш общаться мехоҳӣ, ман рақами телефони худ ман ҳеҷ маҳал дар экрани тари баъд озод нагуфта будамш. Ҳозир ба хотири хурсандам аз барои худо ҳамешав чикор кунам, рақам менависам. Заряди мурда статистико э ман даракша меём, ҳамаи ҳамонаш чайник дабунаш, чайник дабунаш. Ина и рақамҳои Казанам, бародаро, инҳа: 937 626 20 21. Скриншот кардем, мардуми Казан. Ҳиҷома барои занҳо, бале, барои занҳо ҳаста, барои занҳо, барои мардҳо. Хуб, ана рақами телефон мебинавис. И рақами Казан буд. Ана рақами ҷои кори худ ман мемонам, бародари азиз: 937 730 733 93 93. Анака ҳиҷома барои занҳо, мардҳо, ҷои кори худам, ҳиҷомаи худам ватсап дора ва 937 733 93 93. Ана ҷамон Олбез, айташ бинавис, ҳарфак нависаисти, бинавис айташ. На, бина, Олбез, язам. Метро Луб Ҳатто дар давом Лино. Калом нишон. Люблино, Краснодарская, 66, корпус 2. Шашум выход. Хуб, бомаш. Бародари азиз, ман рақамам мемонам, скриншот кунед фақат, илтимос. Хуб, инаи рақамҳои корхонаи хидмат, бародаро, инҳа адресомо: метрои Люблино, шашум выход ш мебурои, Краснодарский, 66, корпус 2, дар як парковка ҳай, бари бозор дай, бародари азиз. Фитобочка, баъди бочка мебурои, душ мекунӣ, баъди вай ба даст массаж, ба аппарат массаж ва бо чи аст, банка манка, ҳамаш хидму 2500 рубл. Ина, бародаро, мӯи сар гап занӣ, чанд сум часпондӣ? Тойота, ҳозир ҷавоб мегӯм. Скриншот каре, бародаро, и ай ҳиҷомаи хидмат. Хуб, бародари азиз, мӯи сар, ина рақамош дар поён навиштагиян, ина оғузмед навиштагия ку: 904 604 85 70. Фитобочка чира, мӯи сар, ҳамин сартона аз чор тараф сурат бигирӣ, сартона аз чор тараф. Як каса мегӯи, сурат мегира, ай бар, ай бар, ай пушт. Чикор мекуна, бародаро? Рост аз чор тараф сурат мегирӣ, дар ҳамин номери оғузмед рӯй мене, ай тааш менависе, ки аз номи Бобоҷон 88, то шуморо скидка кунанд, вобаста ба сотиқи сар, то кали сар чанд қай калас, иҷа, иҷа, иҷа. Хуб, Аллоҳ баракатон тия, бародаро. Аз Аллоҳ нигаҳбонту боша. Раҳмат барои аҳли байту, барои дастгиритон. Ман як бори дигар номрои ҳиҷомаи Казана мемонам, ай тааш бинавис ҳамаи охи. Номери телефон нависин, адресатам бинавис. Мемонам, мардуми шаҳри Казан, биёед, ман пага ҳамин ҷаҳон, биёед, то бегаҳ ман қатито суҳбат кунем. Шаҳри Казан, шерои нар, раҳмат барои ҳурмати иззату. Худованд нигаҳбонту бошад. Ягон камбудӣ бошад, саломту алейк нагуфта бошам, суолтонро ҷавоб нагуфта бошам, ба хотири Худо бахшед. Аллоҳ бибахша ҳамаи моро. Успеть намекунам, бачаҳо, ҳам подарка кардам. Бардорам телефони мардум, ки бонависам ки Итра барои шумо навистем. Бугу баъдтар агар набестам. Алло. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Салому алейкум, акаҷон. Ҳозир эфира тиёр кунед, занг занем, барои овоздо дар эфир набиёян. Ами эфирда, ҳоҷи, ами эфирда я бародар нависта, Акбар Ҳайдаров навистае, ки ана се бачам қории Қуръоноям ҳаракат кардум, нашид. Майлиш, акаҷон, ҳамин қори Қуръон боша. Акбар Ҳайдаров, бародар, агар мана шунида истода бошӣ, ба хотири Худо биё, ба ҳар се бачаҳота як қуръонӣ битим. Бо чӣ корш кунем, акаҷон? Ина ҳами биё, бигам. Зинда бош. Ман гуфтам, агар ки дар дили чӣ намонад, гуфтам, Қуръони мо бурдагиро ҳадияш бика, агар ки нашид. Худо хайр ки не, иншоалло, биё, ман се қуръон дига барои ҳар се қори бачаҳош метимш. Ина хеза биё, бо чӣ корш кунем, на, брат? Ҳо, Акбар Ҳайдаров, кадме бидай, бародар, хоҳиш мекунам, биё, се қуръон ба ҳар се бачаҳота биги, бира. Бо чӣ кор ту кунем, ина шерина? Акаҷон, праваи урусӣ дар кора. Праваи урусӣ, бародаро, корхонаи ман биёе, ман як пеши бародар роисту мекунам, рост мекунам, метиҳад. Ту бо чӣ кор кунем охи? Ҳама чиза дар экран бигум, багиран қаврма мекунам. Бо кош ки як касат бираям ҷа дачкам бикунӣ. Ба он хотир, бародар, ҳама чиза дар рӯи экран гуфтан дар кор нест. Ай худа чанд сум кади мӯи сар? Мӯи сар мин, бародаро, то 140 сума ғалтид. Ай 70 то 140. Акай Нуронӣ, Алло баракат, саломат бошӣ. Мода намети. Яқубов, метим, метим. Ай худ чанд сум гуфтум, ҷавоб гуфта истодам ку. Яқубов, метем, бародаро, ҳамун ҷои кор биёед. Нигаҳ кунед, бачаҳои шаҳри Казан. Илтимос, ина охи иҷа хуб, хай, ҳеҷ гап надорам. Бес кор. Ҳамҷа пеш ягон чиз бес, бес. Тамом, бачаҳои шаҳри Казан, ина рақамо. Ина бачаҳои шаҳри Казан. Ман пага дар ҳамин адрес мешам, биёед, илтимос. Ина и фақат барои шаҳри Казан, ай бародари азиз. Хуб, чӣ, бобоҷон, қуртоби Сарабек безеб омад. Ҷой Сарабегиш дар ҷой кор дар куҷо буда? Пага ман ҳамун корро як ролик мекунам, мепартом. Москва да буд, бародари азиз. И шаҳри Казан, кадми ҳиҷомаи шаҳри Казан. Фитобочка, душ, душ надорӣ ту? Фитобочка, душ, массаж, ҳама хизматрасониш, банка манка, ҳамаш 2500. Качамандӣ ба пеш, саломат бошӣ, качамандӣ. Хуб, мо дар Москва нестем, бародар. Як аз номи ман гап зад, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Акбар Ҳайдаров, Аллоҳ саломат бошӣ, баракат я, бародар. Акбар Ҳайдаров, ягон рақам дошта, ягон кас дошта бошӣ, биё, ай корхонаи ман бигире, роӣ кунам. Бо чӣ кор ту кунам? Аллоҳ баракатун тия, биёед, дар хизматем. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين. Аллоҳ мардуми мазлуми Фаластин аз зулми золимин озод кунад. Парвардигор ҳамаи шуморо барои рост ҳидоят кунад. Аз худам саркарагӣ, бародаро, Аллоҳ қалбои моро боз кунад. Парвардигор тоҷикоро сарҷамъ кунад. Ватани моро ҳамчунин ободе аст, аз ин ҳам ободтар ва зеботар, ва падар модари моро дар амонаш нигаҳ кунад, ки ҳамеша дуогӯи мо бошанд ва мо ба дуои падар модар месабзем. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Ягон камбудӣ бошад, бахшиш, инсон бехатогӣ набошад, ба хотири Худо бубахшему. Аллоҳ нигаҳбон, шабои нағз. Ассалому алайкум.